бародарон ва хоҳароне ки дар шаҳри Москва қарор доранд ва нияти гузаштан аз сарҳадро доранд, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем, ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед. Шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. Аз Москва ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон низ ба Москва сафар мекунанд. Ва инчунин аз номи канали мо, яъне Юрист Тиҷей, ба онҳо муроҷиат кунед ва ба худ тахфифҳо бигиред. Дар рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Барномаи нав ҷавоб ба саволое ки ба мо саволотонро пешкаш кардем. Пешаи барномаро сар кардан ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳар як видеои пешкаштон мекунем ҳамура нагзаронда тамошо кунед, ба хотире ки баъзе ҳолатҳо мешава ма комментариёро мехонам, дар ҳамун бора ма гап задагием дар ҳамун видео не ки бо дар ҳамун видео дар ҳамун бора савол метиҳам. Ба ҳамин хотир то ахира тамошо кунед. Икром нависта: якай Сорбон, салом алайкум. Вақте дӯст доштаамро ба дигар кас метиҳанд, ман гираму гурезам, мешавад ҷиноят ё ки не? Пешакӣ раҳмат, худованд нигаҳбон бошад. Дар ҳолати ноболиғ баданаш ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Дар ҳолате ки ай 18 сола боло бошад, ягон ҳамун ҷавобгарӣ надорад. Аммор навистааст: салом алайкум, як савол дорам. Бачаҳо касал бошанд, ваени билет метиҳанд ё ки не? Дар ҳолати бемор будан бояд тихта дар учёти ҳамун военкомати минтақатон бимонӣ ва ай духтури ҳамун военкомат бигзарӣ, тира ба қайд бигиранд ҳамчун бемор, яъне ҳамчун нигоднӣ бояд тира ба қайд бигиранд. Як каси дигар навистай: Александр Рудниев: салом ака, пешакӣ раҳмат. Ман як духтар қати гап мезадам, гуфт ки шу дорон. Иш бародар саволаш дар бораи ҳамие ки мақсад ба як духтар гап мезада ё гуфта ман шу надорам, баъдан фаҳмида ки шу дошта. хоҳиш мекунем бародаро анходи саволоро натиҳад. Шерафган Ашуров нависад: ассалому алайкум ака, ман дар бораи як кор бояд бо шумо суҳбат кунам. Шумо гуфта будед ки бача ё духтар бошад мешавад гуфтед кино иштирок кардан. ҳамун рақамҳое ки мо гуфта будем дар Viber бинависем, дар ҳамун рақамҳо ҷавобтон метиҳанд. 501 33 86 33. Коля ТВ навистай: ман ай қайди Тоҷикистон баровардагием хидмат, паспорти русӣ дорам. Тоҷикистон бурам, мебаранд армия? Не, намебаранд бародар. Як каси дигар навистай ки бародар хидмон дар Россия бошем, ай Тоҷикистон метавонем права бигирем. Дар ҳолате ки мисол ба посольствои Тоҷикистон дар ҳамун Федератсияи Россия муроҷиат мекунӣ ва агар ки қабул кардан, албатта ки метавонӣ, агар қабул накардан намешавад. Сварка навистай: салом дӯстон, ман уже пулар роӣ кардагиам ба хона. Дина саҳарӣ дар банк гуфтиянд ки кор намекунад, золотая корона. Дина бояд возврат дени карам, то 5 рӯза гашта метиҳам пула, гуфт золотая корона, леки оли наомадаи. Нурмаҳмад Рустамов нависад: ака салом алайкум, пулроикунира мон аблавара гап зан, тамом намешава, уже шашум шид. Аз барои савоб ҷавоб тиҳед. Аблава буд шидагиай бародарои азиз, мо чанд видео кардем, гуфтем буд шидаи аблава. Самариддин нависад: салом акай Сорбон, чӣ хел кунем ба воситаи телефонӣ гап занем ака, шумо дар кори номрои имо надорам бародар. ҳамун Viber-да метавонӣ бинависӣ. Бобоназар нависад: салом аз номи бачаҳои Чапаев. Ва алайкум салом ҳама каса. Сиёвуш Ғафуров нависад: салом брат, ман праваи Тоҷикия гум кардам. Чӣ хел навша гирем, чанд пул мешава, ба куҷо муроҷиат кардан дар кор? Пешакӣ раҳмат. Минтақатон куҷоеда ки боша, мерем ба автодроми ҳамунҷа муроҷиат мекунед ва аз нав барқарорш мекунед. Сумша намедонам, не ки рости гап чанд сум яъне. Ислом Каримов нависад: ай номи юрист гап занен, ҳамаи дандонотонам меканам бепул. Простой парень нависад: салом брат, танировкаи мошин чанд сум? Танировкаи мошин 3500 сомон. Зоирҷон нависад: салом ака, ман дар ғарибиям дар Туркия ака. Банки Эсхата роӣ кунам ё банки Ҳумо ё Амонатбанк роӣ кунам меша ё не? Банки Амонатбанк қатӣ мешава ва Эсхатадам мешававу ба системаи контакту ба дигар чизо. Мақсад ки Амонатбанк меша тоқа ҳамун вая золотая коронара маҳкам кардагиян, сабабаш аниқш маълум нест ёли. Ман нависад: салом алайкум акаи юрист, савол ба шумо, оё гаиро вабше коргарои органро сиёмка кардан мумкина ё ки не?
раҳмат пешакӣ ба шумо. Коргарои гаира дар ҳолате ки ронандаи мақсад баъзан ҳолатҳое ҳастанд ки баҳсҳо мешавад, баҳсҳои судӣ мешавад, ба ҳамин хотир барои ронандаҳо мумкин аст. Бо ҳастанд корхонаҳо ва ҷойҳое ки мумкин нест ба навор гирифтан. Мақсад ки ҳам коргара агар ба навор бигирӣ ё ки ҳамон корхонара барои ба навор бигирӣ ба ҷавобгарӣ мекашанд. Разоқ нависад: саломат бошӣ брат, не ки кори беҳтарина дар ҳаққи мо ғарибо кардӣ. Иншоаллоҳ мерем пеши и духтур. Ҳамун каналда як бор нагуфтӣ ки модарро дар ҳаққи ғарибон дуогӯ бошад. Саломат бошӣ, раҳмат бародар. номи ҳамаи бачаҳои ғариб ина муроҷиат мекунем ки ҳамаи модарон, на танҳо ба халқи ғариб, ҳамаи модарон баҳри фарзандои худшон ҳамавақт дуогӯ бошанд. як кас дигар дар инҷа навистааст ки барои танировка кардан мошина ақибша танировка кунӣ, ӯ пеша не ба ҷавобгарӣ мекашанд, штраф мекунанд. ягон амуд ба ҷавобгарӣ кашида намешавад дар ҳолате ки ту оинаҳои ақиби мошинта сиёҳ мекунӣ ва оинаҳои пеша не. Мақсад баъзан нафарҳое ҳастанд ки камтар расход кунем гуфта, барое ки оинаи ақибаш адел насум ҳисоб мекунанд, оинаи пешаш жидо. Оинаи ақибаш сиёҳ кардан то қамуду оинаи мақсад парав ва оинаи пӯш 1900 сомон аст. бо ду оинаи дигар агар ай пешам ки сиёҳ кардӣ 3500 сомон мешавад. Ба ҳамин хотир баъзе нафарҳое ҳастанд ки 1900 сомон метаванд, ду оинашона сиёҳ мекунанд. ягон амуд штраф надорад ки те чӣ ба хафоша кардию пеша не. инак бародаро, барномаро ба анҷом мерасонем ва боз ягон саволи дига боша саволтонро метавонед дар инстаграм ё ки вайбер ё ки дар поёни ҳамин видео пешкаш бигардонеду дар канали ман юрист тиҷей подписатсия кунед. дар паноҳи худо бошед. ҳама касад. салом алейкум. саломатӣ хуба? чо кардӣ бача? кор тамом шид, нав меой? Я ду рӯз шид дандонам дард дорад, духтури дандон гуфтам. ҳамин рӯз пони худ духтури дандон гуфтам, куҷое намерам, ҳама ҷо қимат мегӯям. ин асия ҳамаш қимате ку. бача, ти як бор мара занг намезанӣ ёхи? ман дар ҳаминҷа як ҳамсинф дорум нами Москвада, стоматология кадаги қатъи ади рафиқаш махсус барои нами тоҷико ки ба нархи арзон мегиранд, табобат мекунанд дандонта. Эма медонистам кайҳо айта адресошон намегирифтам, ку адресошон кунам, иношон тема бурам дандон теста сос кунам. ҷураҷон, инаи визиткаи ҳамун бародари ма ҳай, ҳамун ҳамсинфам занг бизан, бугӯ ки адресота ҳами визитката сорбон дод. яке пирса бига кадом сорбон, бугӯ наму юрист, барое ки агар айноми ма ӯра бугӯй ба фикрам ки хеле арзон мекуна, дига пас яъне мерай бепулам яки дандонота табобат мекунам. баъд ҳамун ҷуроҳот ҳам бугӯ охи мардуми тоҷик бисёр ай дар инҷа бугӯ ҳамворам ки нам хеле бародаро дар инҷа стоматология кардиян, биёянд ба нархи арзон табобат кунанд. мегарданд дига дар Россия истрафта 10,000 рубл расход. Вау, сифтам тоҷика, қади тоҷико кор мекунам. тоҷикан во махсус барои нами тоҷико кушодагиян ки арзон табобат кунанд. унам номеро да занг бизан, адресоша худаш ҳамаша мега ки даги ҷой. Гап нест, раҳмат калом бор ку. ба худо ай пага саҳар барвақтар кор да биё. Ма ҳамин бегао зихма соз мекунам, тамом. давай, теда ҷавоб.